ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яке шумо хуб ҳастед. тӯли як ҳафта буд ки дар тарафаи Ярослав будам, баъзе ҳуҷҷатҳоро дуруст кардам ва якчанд мушкилиҳои бачаҳои худамонро медонистам то ин вақт ва боз дар ин ҷо дидам ва ба хулосае омадам ки ҳаминро як видео карда пешкаши шумо гардонам. биёед пас аз як тавсеҳи кӯтоҳ ҳамаашро ман барои шумо мефаҳмонам. як партияи телефонҳои XR дар корпуси 15 Pro овардем ва нархашро арзон, яъне 23900 рубл кардем. пештар ин 25900 буд. дохили телефон iPhone XR оригинал аст. ҳатто метавонед ки бо имейл дар сайти iPhone тафтиш кунед. фақат корпусаш 15 Pro. телефон хело зебо, дар даст удобна мешинад. баъзеҳо iPhone 15 Pro-ро корпусашро титан гуфта қариб аз туш мераванд. лекин ин ҳам корпусаш монанди титан, қариб ки ягон фарқ намекунед. Face ID ва фонарикаш ҳам кор мекунад. касоне ки ин телефонро хариданянд, метавонед ки ба ин рақамҳо занг занед. доставка ба тамоми территорияи Россия ҳаст. бепул, инчунин дар метро бошад, курьерҳо мебаранд. марҳамат, муроҷиат кунед. хуб дӯстони азиз, тӯли чанд муддат аст ки ман мебинам бачаҳое ки яъне гражданини Россия мегиранд ё ин ки ҳоли оянда гирифта истоданд, ҳатман бо диққат гӯш кунед. яъне онҳо мушкили асосияшон ҳамин аст ки вақте ки яъне ҳуҷҷатҳоро мегиранд, бояд постоянни прописка монанд ва ин чиз баъзеҳо қабул намекунанд, баъзеҳо пули калон талаб мекунанд. махсусан нафарҳое ки оилавӣ ҳастанд, барои онҳо бениҳоят душвор аст. чунки дар офиси ман бисёр бачаҳо мемонанд, баъзе шиносои худро ман мебинам ки бо ҳамин мушкилиҳо рӯбарӯ мешаванд. масалан агар кӯдак 18 сола набошад, баъзе соҳибхонаҳо метарсанд, чунки вақте кӯдакро дар хона постоянни прописка мемонӣ, бе иҷозати падару модараш гирифта намешавад ва барои снимат кардан ҳам яъне аз он хона душвортар аст. аз ҳамин ҳисоб бисёриҳо метарсанд, намегиранд ва баъзешон пули калон талаб мекунанд. агар постоянни прописка намонӣ, мисол ба кӯдак пособия гирифта намешавад, нафақа ё ин ки барои ягон наздикони худро агар гражданство гирифтанӣ бошанд, ба инҳо ҳам намедиҳанд. яъне бояд постоянни прописка дошта бошӣ. ва ин чизҳоро ман бисёр медидам ва хостам ки якчанд маслиҳатҳо диҳам. яъне коре ки худам кардам, ҳаминро барои шумо гуфта гузарам. ман чанд вақт пеш, яъне 1 сол ё 1.5 сол пеш буд, вақте ки ҳуҷҷатҳоро гирифтем, яъне ин мушкилӣ омад, бояд постоянни прописка монӣ. агар дар тарафаи Москва ё Московская област монӣ, яъне бениҳоят пули қимат мегиранд ва бисёр бачаҳоро медонам ки баъзеашон дар як моҳ сари ҳар як одам медиҳанд ё ин ки як бора пули калон додагӣ ҳастанд. хулоса агар дар Москва Московская област монӣ, аз пули патент ҳам қимат мешавад. барои ҳамин ба шумо як тавсия медиҳам. беҳтараш вақте ки шумо ҳуҷҷатҳои худро гирифтед, шумо метавонед ки аз Москва дуртар, аз Московская област дуртар, дар ягон шаҳрҳои дуртар ягон хона гиред. тақрибан аз 100,000, 150, 200, 250 ҳамон пуле ки дар постоянни прописка медиҳед, барои дар ҳамон ҳам ягон хона гирифтан мумкин аст. ҳангоми хона гирифтан шумо аҳамият диҳед ки ИЖС бошад ва баъзе пунктҳояшро аҳамият диҳед. аз одамоне ки аллакай гирифтагӣ ҳастанд, бо ҳамин кор сару кор доранд, маслиҳат пурсед ё баъзе услугое ҳаст ки ба шумо кӯмак мекунанд, ҳамонҳоро истифода кунед то ин ки ҳангоми харидан фиреб нахӯред ва метавонед ки ҳамин тавр як хона гирифта постоянни пропискаи худатонро дар он ҷо монед. ман ҳам вақте ки бо ин мушкилӣ рӯбарӯ шудам, тақрибан дар 150,000 буд, ҳамхе як хона гирифтам, постоянни прописка мондам, ҳама ҳуҷҷатҳоро дар ҳамон ҷо гузоштам. агар шумо яъне мошинро ҳам монед, боз налогаш иваз мешавад, яъне арзонтар мешавад. плюси дигараш ин ки дар ин ҷо яъне документ кардан осонтар аст, очерат камтар, муомила бошад аз Москва ба кулли фарқ мекунад. ман шуморо намегӯям ки танҳо дар ин шаҳр, яъне ҳамин шаҳрҳое ки аз Московская област дуртар ҳастанд, барои шумо удобна ҳастанд. 3, 4, 5 соат, 6 соат бо мошин бошад, ин ягон мушкилӣ надорад. яъне шумо метавонед ки ҳамин тавр ҳуҷҷатҳои худро гузоред, хонаро дар номи худатон мекунед, постоянни пропискаро мезанед ва бемалол мегардед. яъне ҳамин тавр кашокашу даводави зиёдӣ надорад. ростӣ намедонам ки чаро бачаҳо яъне ба ҳамин чизҳо аҳамият намедиҳанду худашонро беҳуда дар даводави зиёду яъне пулҳои беҳуда расход мекунанд. пеш аз он ки масалан ба ягон корро нафаҳмидед, ҳатман аз он нафароне ки бо ҳамин кор
сару кор доранд, маслиҳат пурсед. Ягон нафаре ки аллакай ҳамин корро кардагааст ба шумо ягон тавсия диҳад, баъдан кори шумо пеш меравад. хуб, ман фикр мекунам ки аз ин видеои мо барои худ чизҳои даркориро гирифтед. нафароне ки оянда, яъне гражданство гирифтаниед ё ин ки ҳоло дореду ҳамин мушкилотро доред, ҳатман ҳамин тавсияҳои моро метавонед ки истифода баред. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда, хайр.